Маш, сядь мне, подержи, пожалуйста. Вот сюда садись и подержи вот так вот. Потом я возьму. Так вот держи. Угу. Так. Угу. Ассалому алейкум, апа ва хоҳарони азиз. Шаби ҳамагитон ба хайр бошад. Духтарои азиз, хушомадед ба эфири имрӯзаи мо. имрӯз эфири фаври духтаро, эфир срочный эфир карданӣ шудам. Тасмим гирифтам ки ҳамин рӯз эфир мекунам. Якумаш ин ки бояд розыгриша гузаронам, дуюмаш ин ки навигариҳо беҳад зиёд ҳастанд. Мехоҳам бо шумо падилица кунам. духтаро, хеле ки аз мавзӯи эфири имрӯзаи мо фаҳмидед ки эфир хонаи фурӯшӣ дар Дубай сарравҳаш. Барои чӣ ҳозир барои шумо равшанӣ меорам. Яке аз хоҳаракони ман дар Дубай дар як фирма кор мекунад ва дар ҳамон фирма дар ҳайси риэлторӣ аст ва барои онҳое ки дар Дубай хона хариданианд, марҳамат, ба гуфти рӯсо ки хонаҳое ки посредством, яъне чӣ қадар маблағ дошта бошед дар дастатон, лоиқи ан ҳамин маблағатон метавонед хона харидорӣ кунед. Як хонагӣ, квартира, студия метавонед харидорӣ кунед. Ду хонагӣ, се хонагӣ, хулоса аз ҳамин вобаста аз маблағе ки дар даст доред. Барои маълумоти пурра гирифтан ба ватсапи ман метавонед нависед. Имрӯз ман видеои каротки шортс мондам оиди ан ҳамин хона. Ба ватсапи ман нависед. Ман маълумоти пурраро барои шумо медиҳам. Акнун духтаро, ҳамагон медонед ки дар командаи ман мо ҳар ҳафта бозӣ барои дастгирии духтарои команда мегузаронем ва имрӯз инчунин бозӣ гузаронида мешавад. Розыгриша мегузаронем ва баъдан қайти шумо суҳбат мекунем. духтаро, ин розыгриш 32 нафар иштирок мекунанд. падаркаҳои гуногун, тӯҳфаҳои гуногун, крем, фен, зубной паста, масло для волос, атоми листовой порошок, атоми зубная паста, хулоса нами хел тӯҳфаҳо гузошта шудагӣ. Акнун биёед сар кунем. розыгриш чун ҳар вақта тариқи приложенияи рандом мешавад. Так, ҳозир сар мекунем. рандом. аз 1 то 32 сар кардем. рақами 1. ҳозир мебинем ки зери рақами 1 кист. муҷибахон бурд кардан. табрик мекунем хоҳари азизамона. рақами 2. рақами 23. так, муҳаммадҷон. дальше рафтем. рақами 22. муҷибахон, бозам муҷибахон бурд кардан. дальше рафтем. рақами 3. так, 4, ин номери 4, рақами 3. мутриба бурд кардан. дальше рафтем. так, рақами 2 бурд кардан. 5 номер ва рақами 2. духтаро, касоне ки тамошо доранд, марҳамат нависед. ман хато карданамам мумкин. рақами 2 бозам муҷиба бурд кардан. муҷиба 6, 7, 8, 9,
10 تا توфа духтаро дальше рафтем. Рақами 6. зери рақами 6 Гулнорахон. Так 1 2 3 4 5 6 ҳамаш дуруст. рақами 5 Зульфияҷон. Зульфия. рақами 8 Мавлуда бурд карданд. Мавлуда. рақами 7 так 7 Бибиҷон бурд карданд. Бибиҷон ва як нафари дигар рақами 32. рақами 32 Рисолатхон бурд карданд. онҳое ки бурд карданд табрик мекунам духтаро. онҳое ки бурд накарданд дафъаи оянда ҳатман ягон туҳфа бурд мекунам. духтарои азиз, акнун мехостам оиди давай машини телефон. Так. акнун мехостам духтаро оиди ҳамин видеоҳои гузашта чӣ хеле ки дидагӣ будед, ман мошин харидорӣ кардагӣ будам аз маоши ширкати Атомӣ ва табрикот беҳад зиёд буд. зиёда аз 200 нафар табрик карданд ва бовар мекунед як нафар як комментарияҳои беҳад чӣ хел гӯям дағал навиштанд ки меморӣ ки ҳамин мошини состар гирӣ. акнун ман гуфтаниам мумкин боз ягон кас ҳамин савол мумкин маба доданӣ буд. духтаро, ман мошинро бо ҳамин вобаста аз маблағи дастам будагӣ гирифтам. кредит накардам, дигар кор накардаму аз ана ҳамин маблағе ки дар даст доштам ман миллиони аввалинамро снимат кардам. ана ҳамон ба лоиқ карда мошин харидорӣ кардам ва оянда ҳамин кор кардан гирем, пешравӣ кардан гирем, насиб иншоалло боз мошинои қиматам соҳиб мешавам. ҳамаи чиз аз майда сар мешавад. яъне ки кӯдакам аввал тавлид мешавад, якбора роҳ намегардад. оҳиста оҳиста аввал нишастана ёд мегирад, баъд чорпоя рафтана ёд мегирад, оҳиста оҳиста роҳ гаштана ёд мегирад, мактаб хондана. ана ҳамин хел одамизодам ҳамин хел духтаро. ягон кас аз модар мошини қимат кати тавлид шудагӣ нест ё ки мастер продажи ширкати Атомӣ шуда тавлид шудагӣ нест. оҳиста оҳиста ҳамаша ёд мегирем. ҳамон одаме ки навиштанд Сурайё ном дорад, аккаунташон Сурайё ном доштанд. ман ми Сурайёхон ба дар назди ҳамаи шумоён гуфтаниам ки ором бошанд. албатта мегирам, мошини қиматам мегирам. баъд мошинам ман аз рӯи мисол расходи мошин нигоҳ мекунед, мегиреда мошини Лада Гранта гирифтем, расходаш майда, расходаш кам ва ман то ёд гирифтанама бояд ҳамин хел мошини арзонтар кати ёд гирам. баъд оҳиста оҳиста мошинои қиматам мегирам. барои ҳамин ҷавоби ман ба ҳамон шахсе ки беҳад комментариҳои безеб навиштанд. ва баъдан оиди духтаро хонаи фурӯшии Дубай. чӣ хеле ки гуфтам, яке аз хоҳарони ман, шиноси ман дар Дубай риэлтор шуда кор мекунанд ва онҳое ки дар Дубай хона хариданиянд, марҳамат. алейкум, номи ман Наргиз аст. ман унвони фурӯшандаи Самона девелопер мебошам. имрӯз ба шумо мехоҳам намоишгоҳи моро ба шумо нишон бидиҳам ки мушаббаҳи проҷекти Самона Голф-Юз ки ба шумо пешниҳод кардам монандӣ дорад. ин намоишгоҳ дар Бизнес Бэй истиқомат дорад, дар Бизнес Бэй дар ширкати ки мо кор мекунем вуҷуд дорад. ин танҳо намоишгоҳ аст. шумо метавонед назар кунед. ин дизайни Самона Developers мебошад. ба шумо ки ман ин хонаи духонагӣ духтаро нархаш ҳамин он қадар қимат нест. боз барои шумо скидка мешавад агар аз номи ман нависед. марҳамат духтаро, онҳое ки хона харидорӣ карданиянд ҳастанд дар ҳамин
тамошобиное ки моро тамошо мекунанд, онҳое ки мисол маблағ доранд барои харидорӣ кардан, марҳамат метавонед пешниҳод кардам. Проекти Самана Голфю истиқомат дорад дар Спорт Сити. Хонаи воҳиди 2 хонагах and plus шинои хусусӣ дорад. дар ин ҷо мо имконияти шиноӣ сохта надоштем, барои чӣ ки ин ҷо ширкат аст. баъд аммо шумо метавонед назар кунед ба дизайни самана чӣ хел мешавад. Ин воҳиди якхонага мебошад. Ва шумое ки ман пешниҳод кардам 2 хонага мебошад бо низ шинои хусусӣ. Хулоса духтаро ҳамаи ҳамин мебело кати хона полностью оформлениyaҳош кати, нархи дастрас кати, марҳамат барои маълумот ба ватсапи ман нависед. ман рақамҳои ҳамин хоҳаракро медиҳам ва пайваста якҷоя кор мекунед қатиш ва соҳиби хона мешавед. духтарои азиз, акнун оиди кор дар ширкати Атоми. духтаро, ҳаматон медонед ки ман 1 сол пеш ба ин ширкати бонуфус номнавис шудам ва то ҳол кор мекунам. айни замон дар званияи мастер продаж қарор дорам ва званияи мастер продажам духтаро ана ҳамин оҳиста оҳиста ман аввал агент шудам, спецагент шудам, полмастер шудам, баъд мастер продаж шудам ва акнун оҳиста оҳиста аз рӯи ана ҳамин зинаи успех, яъне зинаи муваффақият оҳиста оҳиста боло баромада истодам. ба ҳамин хотир духтаро, марҳамат онҳое ки бо мо ҳамкорӣ карданиянд, ба ватсапи ман нависед духтаро. дар ана ҳамин ҷо ватсапи духтараки командаи ман закреплено мешавад дар комментария. марҳамат нависед. ин духтараки ман ҳам аз ширкати дигар таваҷҷӯҳ кардан ба ширкати Атоми ва дар маҳз ҳамин ширкат муваффақ шудам. айни замон командаи калон доранд, бо ман ҳамкорӣ мекунанд. дар командаи ман духтаро 3000 духтар бо ман ҳамкорӣ мекунанд. худоро шукр мекунам. вақте ки ман аз ширкати Фаберлик ба Атоми омадам, ман 18 нафар одам доштам дар командам. ина бинед ки кӯшишу ҳаракат кати, албатта ки бо дастгирии шумоён анамин то ҳамин зинаҳое омада расидем. акнун комментарияҳотона мехонам духтаро, саволотон ба ҷавоб метиҳам ва баъдан эфирамона давом медиҳем. так, Фарзона, ассалому алайкум апаи Рудобаҷон, шумо нағз фарзандакотон нағз. Ва алайкум салом хоҳари азиз, нағз раҳмат. Нигина Содиқова говорит, привет, привет Нигина. Ифтихор Алиев, албатта ба шумо боварӣ ҳаст, иншааллоҳ насиб бошад ба беҳтарин мошин шумо сазовор ҳастед. ҳазор раҳмат барои бовариятон. Раъно Тилоева, беҳтарин устоди азиз, албатта орзуҳо амалӣ мегарданд. раҳмат апаҷон. салом муборак шавад апаи Рудоба, Лайло Давлаталӣ, ҳазор раҳмат. духтаро, акнун оиди кор дар Атоми, мо доимо мегӯем ки балҳо дар ширкати Атоми намесӯзад. ҳозир ана ҳамина ман шумо фаҳмонда мегузарам духтаро. барои чӣ мо мегӯем ки балҳо намесӯзад? дар ҳақиқат духтарои азиз, балҳои шумо дар Атоми намесӯзад. масалан, ана ин ҷо ман регистратсия шудам. ана ин ҷо ман регистратсия шудам. балҳои шахсии ман 300 000 аст. 300 000 пиви дорам ман. ва ин ҷо ман як линия кушодам, тарафи ростба ва тарафи чапба. левая ветка и правая ветка. ин ҷо балҳои ман 300 000 шудагӣ. мо аз 300 000 маош мегирем ку тарафи ростам 220 000 бал. барои зарплата гирифтан, агар анами ҳарду тараф 300 000 шавад, балҳои шахсии манам 300 000 ва аз ду тараф 300 000 шавад, ман 3500 рубле ба маоши ман 3500 рубле мешавад. агар ман худам 300 000 дошта бошам, аз ду тарафам 300 000. вақте ки ман тарафи чапам 300 000 тарафи ростам 220 000 бошад, то он даме ки балҳои ана ҳамин тарафи рости ман 300 000 нашавад, балҳои ман намесӯзад духтарои азиз. ана ҳамин чӣ хел гӯям, ана ҳамин маълумот оиди балҳои насӯхтан духтаро.
шумо бисёр савол медиҳед ки балҳо чӣ хел намесӯзад. як маротиба шумо балотона 300 ҳазорӣ мекунед ду тарафатона 39 000 мегиред. то он даме ки шумо ана ҳамин балҳои аввалинатона 300 000 накунед ду тарафатона, балҳои шумо намесӯзад. компания беҳтариниша бинед ки компания интизор мешавад то ки балҳои шумо 300 000 шаваду шумо маош гиред. духтаро, ин гуна компанияи озод, компанияи обод дар ягон ҷои рӯи ҷаҳон нест. духтаро, марҳамат ба атомӣ. акнун ана инҷо ман гуфтам ки балҳои шахсии ман 300 000 духтаро. инҷо метавонед шумо 300 000 не, шумо метавонед 10 000 бал кунед. ина хат мезанам, 10 000 бал мекунед, 10 000 пиви. 10 000 пиви ва шумо метавонед як дона спирулина харидорӣ кунед 2000 рубле ба. метавонед ана ҳамин бали спирулиная 500 рубл ба, яъне ки 50 сомон ба харидорӣ кунед. 50 сомон ба харидорӣ мекунеду шумо ин тарафатонам 300 000 шавад, тарафи чапуро 300 000 шавад, шумо маоши 1500 рублева мебароед. духтаро, яъне зарур нест, маҷбурӣ нест ки шумо балотона 300 000 кунед ва ана ҳамин балои 10 000тон духтаро намесӯзад. 300 000тонам балҳои шахситон тамоман намесӯзад. духтарои азиз, фикр мекунам ки ман камтарак бошадам фаҳмондан тавонистам шумова. ба ҳамин хотир мо доимо мегӯем ки балои шахсии шумо дар ин ширкати озоду обод намесӯзад. духтаро, ин хел ширкат дар ягон ҷо нест. марҳамат бо ман ҳамкорӣ кунед. манам бо ана ҳамин роҳ ба маоши хуб баромадам, соҳиби миллиони аввалинам шудам. духтаро, ана ҳамин благодаря ҳамин компанияи беҳтарин, ба благодаря ҳамин маркетинг плани озод ба духтарои азиз. ва чӣ гуфтаниям, ман 2 сол дар дигар ширкат кор кардам. духтаро, бовар кунед, ҳол он ки пул ҷамъ овардан, ман как на пороховой бочке гуфти русокӣ мешиштам ки ҳозир ина 14 рӯз пас бояд ман харид кунам 5000 рубле ба, ё ки 15 000 ё ки 10 000 рубле ба, ё ки розыгриш гузаронам ки командаи ман пароканда нашаваду бало ҷамъ шавад. ана ҳамин хел буд. духтаро, ман ами ширкати атомива дар ҳақиқат кор кардам. духтаро, бо меҳру муҳаббат корама ҳозир сахт қабидагӣ ҳастам. иншоалло ман дар ана ҳамин ширкат то охира кор мекунам. бисёр аз дигар тарафҳо негатив мешавад ки ту ин ширката ҳоли бас мекунӣ, кор кардан наметавонӣ, гуфта беҳад зиёд буд негатив. лекин не духтаро, ман ягон каса гӯш накардам, кор кардам барои он ки дар ҳақиқат маркетинг плани озод дорад. духтаро, ба ҳамин хотир баъд боз ҳамин саволи ҷавоби ҳамун Сурайёва бармегардем. гуфтаниам ки духтаро, муҳим нест ки мисол мо чӣ хел гӯям либоси қимат пӯшем. либос асос ҳамин утюг кардагӣ бошад, дарзмон кардагӣ бошад, тоза бошад, барои шумо шинам бошад, форам бошад. зарур нест ки мо ҳамин либосҳои блеск доштагӣ пӯшему, либосҳои. барои ман ин чиз муҳим не духтаро. барои ман аз ҳама муҳим, барои ман қулай бошад, удобни бошад. масалан, як соҳибкори амрикоӣ Стив Ҷобс ном дорад, ба фикрам агар хато накунам, Стивен Ҷобс ном дорад. ана ҳамон гуфтагӣ будааст ки беҳад миллионер, беҳад изобретатели калон будагӣ, промышленный дизайнер будагӣ. ана ҳамон гуфтагӣ ки соате ки $30 ва соате ки $3000 як вақта нишон метиҳад. духтаро, шарт нест ки мисол соати ман $10,000 бошаду ё ки мошини ман 1 миллиона бошад. не, ана ҳамон мошини 1 миллионаям якто вазифае иҷро мекунад. гӯема масалан барои ман, барои продукта рафтан, барои кӯдакои мактаб бурдан, барои ана ҳамин кор дар кор аст ва ҳамин вазифае иҷро мекунад. ҳамин мошини арзонам, мошини қиматам ҳамин вазифае иҷро мекунад. мошини арзон расходи кам дорад. ба ҳамин хотир чизе ки барои ман удобне ҳаст, ана ҳамон кора мекунам. духтаро, ва барои шумо ҳам ҳамин чиза маслиҳат медиҳам ки ҳеҷ вақт аз пушти мода надавед, аз пушти як кори як каса тақлид накунед, такрор накунед дар кор. не ин чизо.
либос пӯшиданам ҳамин хел чизе ки барои ман удобни ман ҳамон чиза мепӯшам. Ман қимату арзон будагиш нигоҳ намекунам. Так, салом муборак шавад. Ва алайкум салом. Саломат бошед. духтаро эфир кати поделиться кунед, то ки бисёртар даромада дастгирӣ кунанд. ана ҳамин хел духтарои азиз, ҳозир мебинем Настинкаи ман печени пухта истодааст. Чё там, Настя, у вас? Готово, Маш? Нет еще? Печенье шоколадное имрӯз, духтаро. Ты поставила, да, в духовку? Да. Сейчас вот через минут 10-5 приготовится. Биёед, духтарои азиз, якҷоя печенье чойкати мехӯрем. Ты такими, да, формами делаешь? Какие получаются? Какие? Страшные. Понятно. Молодец, красиво. Там не сгорят, Маша? Ну-ка покажи, Настя. Они внутри сырые разрезаны. Что ты разрезала? Одно разрезано, сырая. Сырая еще? Угу. А по минутам вы засеките время? 25 минут, и они будут готовы. Они-то минут 10. А нет, еще рано. Ана мехел духтарои ман печенье омода карда истодаанд. иштиҳои соф бар шумоён. Раҳмат, раҳмат. Ман бошад ҳамин қати шумо эфир мекунам, суҳбат мекунам. духтаро саволотон бошад, марҳамат. тарзи омода кардани печенье шоколадное, духтаро, дар канали ман видеош ҳаст. метавонед рецепташа бинед. лайка пахш кунед, духтаро, барои Настинка. Настя и Маша. Не готова еще? Угу. Ну ладно. Я сейчас. Вытащи пока его, девочка. Молодец. ана михел духтарои азиз, духтаро бо пухтупаз машғул. Так, ассалому алайкум, апаҷон, муборак шавад, мошини нав чанд харидед? Ва алайкум салом. Муса Холов навиштагӣ, мошина қариб 700 000 бахаридем. Так, апаҷон, чи звонида шумо? Мастер продаж. Настенька умница, молодец. Ҳазор раҳмат барои дастгириятон. ана ҳамин хел духтарои азиз, оиди розыгриш чӣ хеле ки гуфтам, дар командаи ман онҳое ки кор мекунанд барои звания гирифтанашон камтарак балошон намерасад, ана ҳамин хел духтарои мо дастгирӣ мекунем, то ки маошашона гиранд, ба маош бароянд. насиб кунад. Ҳазор раҳмат, хоҳари азиз. ана ҳамин буд духтаро эфири мо оиди розыгриш, оиди хонаи фурӯшӣ дар Дубай. онҳое ки хона хариданиянд, марҳамат духтаро, ба ватсапи ман нависед. ман шумоя бо ана ҳамон риэлтор рақамошона медиҳам ва тамос баромада договоратона мекунед. боз такрор мекунам ки ҳамин чӣ маблағе ки ҳамин дар дастатон дошта бошад, аз рӯи ҳамон маблағатон нигоҳ карда хонаи хоҳ якхонагӣ, хоҳ духонагӣ, хулоса по вашему желанию. ана ҳамин хел. Настинкара нағз мебинам. Настинкаи ҳама дӯст медорад. ҳазор раҳмат барои дастгириятон, духтарои азиз. духтаро, эфир кати поделиться кунед, эфира сохранить мекунам. дар группаҳотон поделиться кунед.
онҳое ки коркарданиянд марҳамат ба командаи ман, ба командаи гурӯҳи духтарони муваффақ. саломат бошед, сарбаланд бошед. То эфирҳои оянда. худо нигаҳбонатон.